салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Vectra аст бародаро, солаш 93, судишвориш газ бензин, кузов седан, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин. Мошин бародаро тоза, мотор коробка ходовой соз. Нав бародаро мотор каре, ходовойшам нав караги, статораш нав, аккумулятори нав, балонош ҳолати беҳтаринда. Мошин бародаро на ходовой фақат мегире ҳай мекунӣ, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. Наша 15000 сомон мегӯяд. касони харидор ҳастем, марҳамат, рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед, маълумоти паратара айсоби мошин дастрас кунед. ва дастгирия фаромӯш накунед бародаро, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат барои дастгириятон. эълони дигари мо бародаро, хонаи фурӯшӣ ҳастай. хона қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, Савхози Боло, қилъаи 4. 4 сотик замин аст бародаро, 4 дар хона, як калидори калон. хонаро чӣ хеле ки мебинед бародаро, ба сементблок ҳастанд, айдароншӯ як қатор ғишти пухта, 4 тарафи хона маҳкам. нархшо бародаро 130,000 сомон мегӯяд. харидори анимуша бо камтар савдо мешаванд. касони харидор бошед, марҳамат, рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. бародаро чӣ хеле ки мебинед, сохтмонаш нотамомай. барои маълумоти паратара ба даст овардан рақами рӯйкунанда занг занед. Toyota Caldina аст бародаро, солаш 98, судишвориш газ бензин, кузов минивен, объёми 1.8, коробкаш автомат, ҳолатиш хуб. мошин на ходовой бародаро, ҳамаш 100% кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат бародаро. нархша 22000 сомон мегӯяд. харидори анимуша бо муомила дорад. балонош 70-80%, ҳуҷҷатош 1 моҳи дига муҳлат дорад. касони харидор бошед, метавонед ки рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. ва дастгирии моро бародаро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат барои дастгириятон. Opel Astra F яъне хечибек аст бародаро, солаш 98, судишвориш бензин, кузов хечибек, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин. мошин бародаро состаниш бениҳоят хуб, мотор коробка ходовой соз, задагӣ пусидагӣ надорад. ҳуҷҷатош бочидагӣ, кондитсионер дорад, ҳамаш 100% кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархша 35000 сомон мегӯяд. ахирон нархша дига савдо намешавад. касони харидори аниқ ҳастед, рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. эълони дигари мо бародаро, хонаи фурӯшӣ ҳастай. видеои дарозтаре бародаро, мо камтар суръатша тест кардагем. кадоми харидор бошед, бо зангзани маълумоти паратара дастрас кунед ва видеои бисёрам дорам, метавонед ки мақсадки хуб тамошо кунед. хона бародаро қарор дорад дар ноҳияи Данғара, қишлоқи Кавралӣ, 10 сотик замин ҳастай. дар хонаи навкарагӣ бародаро, бо хонаҳои баракам дорад. хона қадшо бародаро мебел доранд, бо ҳамин мебел фурӯхта мешавад.
4 тарафи хона маҳкам, ҳуҷҷатош 100%, наздики хонаи бародарон, масҷид, мактаб ҳама чӣ ҳастай. Як оғили калони 12 дастсевинимам дора. Нақша бародаро 170,000 сомон харидори ане боша бо савдо мешавад. Барои маълумоти баландтар ба даст овардан рақамҳоро рӯйкунанда муроҷиат кунед. бародари азиз, эълони дигари мо якта плуги фурӯшӣ ҳастай. Як бародар рӯш кардагаст, рошна фурӯхта мешавад. плуги эронӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри Туз. Размери 14 буда бародаро. Нақша 8000 сомон мега. Харидори ане боша мега бо савдо мешавад. Плуг навай бародаро, ягон ҷо шикастагӣ, варид кардагӣ надорад. Чӣ хеле ки гуфтем, рошна сум дар кора фурӯхта мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳоро рӯй кунанда муроҷиат кунед. Рақамҳоро WhatsApp дорам, метавонед ки тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамаи мошин, хона, замин, квартира бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.